макони баргузории рақобатҳои ҷоми кафа оид ба футзал бо иштироки дастаҳои мунтахаби минтақа ба ҳисоб мерафт ва бо хотима ёфтани он ҳамин маҷмӯаи бошкӯҳи варзишӣ акнун мусобиқаи минтақавии риштаи бадминтонро бо иштироки 6 дастаи кишварҳои осиёи марказӣ мизбонӣ хоҳад кард ва имрӯз мо шумо имкон пайдо мекунем ки аз субҳи барвақт ҷараёни бозиҳои dastaviро бо иштироки дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва ҳамчунин Қазоқистон тамошо кунем дар пахши мустақим ва ёдовар мешавам ки имрӯз наврасони зери 17 солаи мо бар муқобили ҳамтоёни худ аз кишвари Қазоқистон рақобат мекунанд. Ин рақобати даври гурӯҳӣ аст. Дар рақобатҳои даври гурӯҳӣ ғайр аз Тоҷикистону Қазоқистон ҳамчунин дар ин синни сол дастаҳои Ӯзбекистону Қирғизистон ҳам иштирок мекунанд ва онҳо дар ҷараёни рақобатҳои имрӯза аллакай дар яке аз кортҳо дақиқаш дар корти чорум рақобати худро оғоз карданд. Ибтидо мо шумо бинандагони гиромӣ бо иштироки Арнур Тапишев ва Салтанат Тугаева намояндагони кишвари Қазоқистон ки дар ҷуфти омехта иштирок мекунанд рақобати онҳоро бар муқобили варзишгаронамон Салим Салимов ва Жасмина Зоидова шоҳид хоҳем шуд ва ёдовар мешавам ки баъд аз ин мо шуморо боз рақобатҳои инфиродӣ байни писарон бо иштироки Дамир Кажабай аз Қазоқистон ва Қосими Оқил аз Тоҷикистон, баъдан рақобатҳои инфиродӣ бо иштироки духтарон Диана Наменова аз Қазоқистон бар муқобили Моҳрухсор Мусулмонова аз Тоҷикистон ва сипас рақобатҳои ҷуфтӣ байни писарон ва дар ниҳоят рақобатҳои ҷуфтӣ байни духтарон интизор аст. Яъне дар умум 5 гурӯҳи варзишгарон муқобили ҳам рақобат мекунанд ва натиҷаи умумӣ ғолибро муайян хоҳад кард ки гӯем бартарин насиби кадоме аз ин дастаҳо мешавад. Яъне мумкин аст инҷо ҳисоб 5-0 мешавад, мумкин аст 4-1, 3-2 гӯем ҳисобҳое хоҳанд буд дар рафти рақобат ки ғолибро дар рақобати dastavӣ муайян мекунанд ва боз ҳам ин дастаҳо рӯзҳои баъдӣ муқобили дуем варзишгарони дигар ҳатман аз кишварҳои Ӯзбекистону Қирғизистон ки зудтар ишора кардем рақобат хоҳанд кард. Ман ёдовар мешавам ки дар ҷараёни бозиҳо албатта доварон ҳам ҳастанд ва ба ҳайси довари асосӣ дар рафти рақобати Қазоқистону Тоҷикистон Сино Шафеиён аз Эрон кор мекунад ва ба ӯ Азизбек Маҷидов кӯмак мерасонад. хуб ёдовар мешавам ки бинандагони азизу арҷманд дар мусобиқаи минтақавии бадминтон наврасон дар синни соли то 15 солаҳо ва то 17 солаҳо бо ҳам рақобат хоҳанд кард. ҳамин ҳоло барои мо шумо Сино Шафеиёнро нишон додам. довари асосии рақобати имрӯза ки болотар гуфтем аз кишвари ҷумҳурии исломии Эрон аст. хуб чанд лаҳзае барои гарм кардани бадан муайян шуда буд барои варзишгарон. инак тамринҳои охирини худро онҳо ҷамъбаст карданд ва тайёр ҳастанд барои оғоз бахшидани рақобати имрӯза. хуб рақобат оғоз бояд шавад. бинандагони гиромӣ, партофти аввалро ҳамон тавре ки мебинем варзишгарони мо бояд анҷом диҳанд. дастаи Қазоқистон аз рӯи маълумотҳо ва он таҷрибаи бозие ки дар солҳои қаблӣ мо бо иштироки ин даста шоҳид шудем, яке аз дастаҳои пурқуввати минтақаи мо ба ҳисоб меравад. ва инак дӯстони гиромӣ, довар ишора карда истодааст ки партофти аввалро варзишгарони Тоҷикистон бояд анҷом диҳанд. соли гузашта ҳам хотиратон бошад, маҳз дар ҳамин маҷмӯаи бошкӯҳи варзишӣ чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ баргузор шуда буд ва онҷо дар бештаре аз бахшҳои рақобатҳо намояндагони ҷумҳурии исломии Эрон ки бениҳоят таҷрибаи калон доранд тавонистанд ба пирӯзӣ ноил шаванд. ба ғайр аз рақобатҳои ҷуфтӣ, яъне дар назар дорам ҷуфти омехтаро, дигар дар бахшҳои инфиродӣ ва ҷуфтӣ ҳатман намояндагони кишвари Эрон музаффарият ба даст оварданд. хуб чӣ тавре мебинем имтиёзи аввалро намояндагони Қазоқистон ба даст меоранд. ҳисоб ҳоло 1-0 мешавад. хуб хатои навбатӣ ҳангоми ба бозӣ даровардани туби бадминтон ва чӣ тавре мебинем ҳисоб 2-0. инҷо акнун ба намояндагони Тоҷикистон ҳам муяссар мешавад ки имтиёзи нахустини худро ба даст оранд. чӣ тавре мебинем Салим Салимов бештар фаъол аст ва
ҳамдастаи ӯ жасмина зоидова дар баъзе аз ҳолатҳо ҳоло дар ибтидои бозӣ чандон хуб ба бозӣ ҳамроҳ нашудааст. ҳисоб 4-1 мешавад. пайдар ҳам ду имтиёзи охирро намояндагони Қазоқистон ба даст оварданд ва инҷо боз ҳам штавро мебинед зарбаи дақиқи онҳо имтиёзи панҷумро ба дастаи Қазоқистон тақдим мекунад. боз як хатои дигар дар назди тур. 6-1 шуд ҳисоб. хуб дӯстони гиромӣ, ёдовар мешавам ки дар бадминтон рақобатҳои инфиродӣ ва рақобатҳои ҷуфтӣ баргузор мешаванд ва анамин майдоне ки шумо ҳоло дида истодаед ҳам барои баргузории рақобатҳои ҷуфтӣ ва ҳам барои баргузории рақобатҳои инфиродӣ муайян шудааст. ҳисоб 8-1 мешавад. ҳамин ҳоло бо дар назардошти он имтиёзҳои охире ки пай дар ҳам Қазоқистон ба даст оварда истодааст. бубинед 6 имтиёзи охирро пай дар ҳам онҳо ба даст оварда истоданд. инак ҳисоб 9-1 шуд. дарозии майдони бадминтон 13,4 метрро ташкил медиҳад ва дар рақобатҳои инфиродӣ паҳноии он 5 метру 18 сантиметрро ташкил медиҳад. вале дар рақобатҳои ҷуфтӣ паҳноии гӯем майдон 6 метру 10 сантиметрро ташкил хоҳад дод, яъне тақрибан 1 метр дарозтар аст назар ба рақобатҳои инфиродие ки мо шумо шоҳид мешавем. 11-1 мешавад ҳисоб. ҳамин ҳоло ва штавре мебинем як танаффуси кӯтоҳе акнун гирифта мешавад аз ҷониби варзишгарон ва умуман дар риштаи бадминтон ҳатман баъд аз оне ки яке аз дастаҳо 11 имтиёзи аввалро ба даст оварданд, як тайм-аути хурд ба вуҷуд меояд. хуб дӯстони гиромӣ, қонунқоидаи риштаи мазкурро фикр дорам бо дар назардошти он мусобиқаҳое ки мо аз рафти бозиҳои осиёӣ, аз бозиҳои олимпӣ ва ҳамчунин мусобиқаи минтақавии риштаи бадминтон ки соли гузашта дар шаҳри Душанбе сурат гирифта буд ва ҷараёни бозиҳои муҳимтарини онро мо инъикос карда будем, шумо огаҳӣ доред. дар ҳар кадоме аз сетҳо рақобат то 21 имтиёз ба даст овардани яке аз дастаҳо идома меёбад, яке аз ҷуфтҳо ё дар рақобати инфиродӣ бошад яке аз варзишгарон ва баъдан боз ҳам мо шумо шоҳиди ҳолатҳое мешавем ки агар дар ду сети аввал яке аз дастаҳо тавонанд ғалабаро ба даст оранд, пас бо ҳисоби умумӣ 2-0 рақобат ҷамъбаст мешавад. хуб дар дохил буд инҷо имтиёз ба фоидаи варзишгарони мо. имтиёзи дуюми мо инҷо ба даст оварда шуд ва дар ин ҳолат акнун 13-2 мешавад ҳисоб. боз ҳам мавқеи зиёдро дар канор варзишгарони мо холӣ монда истоданд. ҳариф аз ин бисёр самаранок истифода мебарад. сенздаҳ бар се мешавад ҳисоб. ва дар ин мавқеъ боз ҳам чӣ тавре мебинед акнун оҳистаак зарбаи иҷро кардаи Салтанат Тугаева боисбарон шуд ки имтиёзи 14-умро намояндагони Қазоқистон ба даст оранд. хуб ҳисоби умумӣ ҳамин ҳоло 17-3 нишон дода мешавад ва чӣ тавре мебинем пай дар ҳам имтиёзҳои охирро намояндагони кишвари Қазоқистон ба даст оварда истодаанд. маълум мешавад ки дар ҷараёни сети аввал намояндагони Қазоқистон имкон пайдо мекунанд бо ҳисоби бениҳоят бузург ғалабаро ба даст оранд.
ва бо ҳамин бинандагони гиромии сети аввали рақобат ҷамъбаст мешавад бо ҳисоби 21-3 ҳамон тавре ки мо шумо шоҳид шудем дар сети аввал намояндагони кишвари Қазоқистон Арнур Тапишев ва Салтанат Тугаева бар муқобили варзишгарони мо Салим Салимов ва Жасмина Зоидова тавонистанд ғалабаро ба даст оранд. Бояд эътироф намоем ки варзишгарони мо он қадар муқоимати ҷиддӣ ҳам ба ҳариф нишон дода натавонистанд. Салим Салимов бо ҳамроҳии Жасмина Зоидова таҳти роҳбарии мураббӣ Эраҷ Давлатов дар шаҳри Душанбе машқу тамрин мекунанд. Дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон байни варзишгарони то 17 сола ғайр аз ин ду варзишгар ҳамчунин боз варзишгароне ҳастанд ки дар рақобатҳои инфиродӣ иштирок мекунанд. аз ҷумла Қосими Оқил таҳти роҳбарии мураббӣ Санатҷон Нозимов дар ноҳияи Бобуҷон Ғафуров машқу тамрин мекунад ва Моҳрухсор Мусулмонова бонуе ки имрӯз дар рақобатҳои инфиродӣ иштирок хоҳад кард. Алишер Абдураҳимов таҳти роҳбари Алишер Абдураҳимов дар вилояти Хатлон машқу тамрин менамояд. ҳамин гуна ҳайат дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар рақобатҳои даставии чемпионати минтақавии бадминтон байни наврасони то 17 сола иштирок хоҳанд кард. пайдар ҳам зарбаҳои бисёр хуб аз ҷониби Салим Салимов, вале ҳамон тавре ки мо шумо дида истодем дар ин ҳолат имтиёзро намояндагони кишвари Қазоқистон ба даст меоранд, зеро аз майдон берун шуда буд дар ҳамон ҳолат зарбаи бозигари мо. хуб ҳисоб 3-0 шуд ба фоидаи намояндагони кишвари Қазоқистон. ва имтиёзи чорумро ҳам онҳо ба даст оварда истоданд. иштибоҳҳо зиёд аст дар бозигарони мо. агар аҳамият дода бошед баъзан вақт онҳо ба ҳамдигар ҳам ҳатто туби бадминтонро зада истоданд. ин албатта бисёр хатоҳои ҷиддӣ эътироф мешавад ва аз набудани таҷриба, аз набудани иштирок дар чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд хоҳ-нохоҳ ин гуна камбудиҳо зуд рӯ мезананд ва хатои моро дар ҳамин гуна мавридҳо ба таври ошкоро нишон медиҳад. акнун Салим Салимов дар назди тур ба хато роҳ дода истодааст. ҳисоб 7-0. ва дар баргардонидани зарбаи Арнур Тапишев чӣ тавре дидем Жасмина Зоидова комёб нашуд. инак имтиёзи аввалини варзишгарони мо хуб дар ин ҳолат акнун зарбаи задаи Арнур Тапишев ба тур бархӯрда баргашт ва имтиёзи дуюми мо ба ин тартиб ба даст оварда мешавад. он қадар ҳамоҳангӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ дар байни ҳаракати варзишгарони мо Салим Салимов ва ҳамчунин Жасмина Зоидова ба назар намерасад. ҳисоб 11-2 ба фоидаи намояндагони кишвари Қазоқистон. хело ба осонӣ ва ба роҳатӣ боз ҳам дар ҷараёни сети дуюм бартарии худро намояндагони кишвари Қазоқистон ба даст оварда истоданд. ба ин тартиб метавонем бигӯем ки мумкин аст дар сети дуюм ҳам намояндагони кишвари Қазоқистон бисёр ҳам ба осонӣ муқобили варзишгарони мо бо ҳисоби бузург пирӯзии худро ба даст оранд. дар сурати мусовӣ шудани ду сети аввал, яъне 1-1 шудани ҳисоби умумӣ, мо шуморо сети сеюм интизор хоҳад буд, аммо дар гумон аст ки ҳамин гуна ҳолатро мо дар ҷараёни бозии якум
шоид шавем. Бори дигар ёдовар мешавам ки рақобатҳои ҷуфти омехта оғозбахши рақобатҳои имрӯзаи дастаҳои мунтахаби Қазоқистон ва Тоҷикистон аст. онҳо дар чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ дар риштаи бадминтон дар ҳайати dastavӣ дар даври аввал бо ҳам бозӣ карда истоданд ва боз дар даврҳои баъдӣ Қазоқистон бо Узбекистону Қирғизистон ва ҳамчунин Тоҷикистон ҳам бо Узбекистону Қирғизистон бозиҳои худро доир мекунанд. аут. ҳисоб 13-2 мешавад. боз ҳам аут. мутаассифона дар ин ҳолат чӣ тавр мебинед зарбаи задаи Жасмина Зоидова ба пуррагӣ аз ҳамон ҳудуди муайян шуда берун мебарояд. ғайр аз рақобатҳое ки бо иштироки наврасони то 17 сола сурат гирифта истодааст, инҷо акнун аут баъд аз зарбаи задаи Салтанат Тугаева ва имтиёз ба фоидаи варзишгарони мо. хуб, ҳамчунин гуфтем, ғайр аз наврасони то 17 сола, наврасони то 15 сола низ миёни ҳам рақобат мекунанд. ва ин наврасони то 15 сола низ рақобатҳои ба нақша гирифта шуда аллакай баргузор шуда истоданд. Узбекистон бо Қирғизистон дар корти дуюм бозӣ карда истоданд. дар корти чорум бошад намояндагони кишварҳои Узбекистону Қирғизистон дар рақобатҳои наврасони то 17 сола бо ҳам бозӣ карда истоданд. ҳисоб 4-19 шуд. як имтиёз зиёдтар назар ба сети аввал Салимов ва Зоидова ба даст оварданд, аммо беҳбудии ҷиддӣ дар умум агар бигирем ба фарқ аз сети аввал дар сети дуюм ҳам ба назар намерасад. 20-4 ва сет поинт аст акнун ҳоло ба фоидаи намояндагони кишвари Қазоқистон. онҳо метавонанд ба осонӣ ҷараёни рақобатро дар сети дуюм ба фоидаи худ ҷамъбаст кунанд. ҳамин тавр ҳам мешавад. иштибоҳи навбатии бозигарони мо ва ҳисоби умумӣ 21-5 ба фоидаи дастаи Қазоқистон дар сети дуюм ва онҳо бо ҳисоби умумӣ 21-3 ва 21-5 тавонистанд дар муддати бениҳоят ками вақти муайяншуда дар ҷараёни бозӣ ғалабаи худро ба даст оранд. ҳамин ҳоло акнун дар рақобати dastavӣ байни Қазоқистон ва Тоҷикистон Қазоқистон 1-0 пешсаф аст. хуб, дар ҳайати дастаи мо чӣ тавре болотар гуфтам, Салим Салимов ва Жасмина Зоидова баромад карданд. фикр дорам онҳо аз нигоҳи синни солӣ ҳам ҳоло бисёр ҷавон ҳастанд, шояд 17 сола ҳам набошанд. дар оянда ба ин варзишгарон ва мураббӣ онҳо зарур аст боз ҳам бештар машқу тамринҳоро ба роҳ монанд ва баҳри иштироки арзанда дар мусобиқаҳои баъдӣ омодагии ҷиддӣ гиранд ва ба таври бисёр шоиста дар майдон ҳунарнамоӣ кунанд. зеро бар муқобили намояндагони кишвари Қазоқистон дар ҷараёни бозии имрӯза дар ҷуфти омехта ҳамон тавре ки худи шумо ҳам шоҳид шудед чӣ гуна бозӣ гӯем ҷамъбаст шуд. варзишгарони мо аслан он қадар муқобилияти ҷиддӣ ҳам ба ҳариф нишон дода натавонистанд.
дӯстони азизу арҷманд, мо гузориши мустақими худро аз рӯзи якуми баргузории мусобиқаи чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ дар риштаи бадминтон бо иштироки дастаҳои мунтахаби навраси Тоҷикистону Қазоқистон, ки байни наврасони то 17 сола бо ҳам рақобат карда истодаанд, давом медиҳем ва акнун мегузарем ба рақобатҳои инфиродӣ, ки болотар ишора карда будам. Дар идома мо шуморо бозӣ бо иштироки Дамир Кажабай аз кишвари Қазоқистон ва Қосими Оқил аз Тоҷикистон интизор аст ва мо шумо болотар ишора кардем, ки имрӯз рақобатҳо дар 5 бахш, яъне ҷуфти омехта, инфиродӣ байни писарон, инфиродӣ байни духтарон, ҷуфтӣ байни мардон, яъне писарон ва ҷуфтӣ байни духтарон баргузор мешавад. Ба ҳамин тартиб рақобатҳо идома меёбанд. Чанд лаҳза пештар аз ин мо шоҳиди рақобати Арнур Тапишев ва Салтанат Тугаева аз Қазоқистон, ки дар ҷуфти омехта бар муқобили Салим Салимов ва Жасмина Зоидова аз Тоҷикистон ҳунарнамоӣ кардан шоҳид шудем. Мутаассифона варзишгарони мо дар оғози рақобат бар муқобили Қазоқистон мағлуб шуданд, яъне ҳамин ҳоло ҳисоб 1-0 ба фоидаи намояндагони кишвари Қазоқистон аст. Акнун рақобатҳои инфиродӣ бо иштироки писарон идома меёбад ва Қосими Оқил, яке аз варзишгарони ботаҷрибаи дастаи мо ба ҳисоб меравад, ки соли гузаштаам дар чемпионати минтақавӣ хело ҳунарнамоӣ хуб нишон дода буд ва умедвор мешавем, ки Қосим имкон пайдо мекунад то барои ҳамдастаҳояш гӯем имтиёзи аввалро дар рақобати даставӣ соҳиб шавад ва мо ҳунарнамои бисёр хуби Қосимро дар ҷараёни бозии имрӯза бар муқобили Дамир Кажабай интизор ҳастем. Қосими Оқил соли гузашта дар чемпионати минтақавӣ, чӣ тавре гуфтам, ҳунарнамоӣ хуб нишон дода буд, яъне маълум аст, ки имконияти бисёр хуби ба даст овардани имтиёзро дорад ӯ. вале ҳарифро ҳам нодида гирифтан лозим нест. чӣ тавре ман булотар гуфтам, мактаби бадминтони кишвари Қазоқистон хело хуб рушд кардааст ва дар минтақаи Осиёи марказӣ шояд баъд аз Эрон маҳз дастаи Қазоқистон тиме ба ҳисоб равад, ки хело ҳунарнамоӣ хуб нишон медиҳад. аммо бо дар назардошти он маҳдудиятҳое, ки дар кишвари Эрон аст, онҳо дар ҳайати даставӣ иштирок намекунанд, зеро гӯем дар ҳайати даставӣ бояд тамоми он бахшое, ки муайян шудааст, пурра бошад. аммо дар ҳайати дастаи Эрон рақобатҳои ҷуфти омехта ба назар намерасад, яъне як нафар писар ва як нафар духтар дар ҳайати ин даста нестанд. онҳо дар рақобатҳои инфиродӣ ва дар рақобатҳои ҷуфтӣ танҳо иштирок мекунанд, аммо дар рақобатҳои ҷуфти омехта ки иштирок карда наметавонанд. аз ин сабаб мо иштироки онҳоро дар умум дар рақобатҳои даставӣ намебинем. хуб дӯстони гиромӣ, инак тамрини охирин ва гарм кардани бадан хотима ёфт барои варзишгарон ва оғоз мешавад бевосита аз ҷараёни гӯем партофте, ки бояд намояндаи кишвари Қазоқистон анҷом диҳад, Дамир Кажабай. хело ҳам хуб ва ҳамон тавре ки мебинем имтиёзи аввалро варзишгари мо ба даст овард. инак дар ҷараёни ин лаҳзаҳо чӣ тавре мебинед, ҳисоб 2-0 ба фоидаи варзишгари мо аст. аут ҳисобида мешавад, имтиёз ба фоидаи Дамир Кажабай. хатои намояндаи кишвари Қазоқистонро ҳангоми партофт дидем. ҳисоб 3-1 ба фоидаи варзишгари мо ва инҷо мутаассифона акнун аут аст. хуб, ҳамон хатҳое ки болотар дар рақобатҳои ҷуфти омехта ман барои шумо шарҳ дода будам, бинандагони гиромӣ, дар рақобатҳои инфиродӣ ҳамин хатҳо аллакай берун аз ҳудуди майдон дониста мешаванд. агар аҳамият диҳед ҳамон хатҳои дуюме ки ҳаст дар гирди корт, ин аллакай хатҳое ҳастанд, ки берун аз ҳудуди майдон эътироф мешаванд ва дар рақобати инфиродӣ агар ба ҳамин минтақаҳо туби бадминтон расад, пас имтиёз ба фоидаи варзишгари рақиб мешавад. аммо дар рақобатҳои ҷуфтӣ тамоми ҳудуди муайяншуда ҳамчун ҳудуди дохилии корт ҳисобида мешавад. ҳисоб
6-2 барои мо болотар нишон дода истоданд. ва дар ин лаҳза боз ҳам имтиёзро намояндаи кишвари Қазоқистон Дамир Кажабай ба даст меорад. мутаассифона дар чанд лаҳзаи охир варзишгари мо имтиёзҳоро наметавонад ба даст орад. пай дар ҳам намояндаи кишвари Қазоқистон соҳиби имтиёзҳо шуда истодааст. ин дафъа бошад акнун хатои Дамир Кажабайро дидем. ҳисоб 4-7. پنج بر 7 شد حساب. аут. мутаассифона дар ин ҳолат Одилҷон Абдураҳимов боз ҳам читавра дида истодаед. акнун ба хато роҳ медиҳад ва ҳисоб баробар мешавад 7-7. мутаассифона дар суратҷаласаи ҳамин рақобат иштибоҳ шудааст. бинандагони гиромӣ, имрӯз аз ҳайати Тоҷикистон дар суратҷаласа ҳарчанд қосими оқил навиштаанд, аммо Одилҷон Абдураҳимов ҳоло дар рақобати инфиродӣ иштирок карда истодааст. ҳисоб баробар аст 8-8. ва акнун дар ҷараёни сети аввал бори аввал мебинем ки намояндаи кишвари Қазоқистон дар ҳисоб ба пеш мебарад Дамир Кажабай. 9-9. берун аз ҳудуди муайян шуда ишора мешавад ва ҳисоб 9-10 мешавад. намояндаи кишвари Қазоқистон Дамир Кажабай акнун ба пеш мебарад. ҳисоб 10-10 шуд. бисёр лаҳзаҳои муҳим аст барои варзишгари мо, аммо бубинед имтиёзи 11-умро аввалин шуда намояндаи кишвари Қазоқистон ба даст медарорад ва ҳисоб 11-10. як таймаути хурд акнун ба вуҷуд меояд дар рафти сети аввали рақобати Одилҷон Абдураҳимов аз ҳайати Тоҷикистон ва Дамир Кажабай аз ҳайати Қазоқистон. лаҳзаҳои беҳтарини ибтидоиро ки дар ҷараёни сети аввал буд барои мо шумо ҳоло пешниҳод мекунам. бадминтон риштаи варзиши аст ки аз соли 1992 шомили барномаи бозиҳои олимпӣ мебошад ва бештар дар кишварҳои аврупо, махсусан аврупои шимолӣ ва дар минтақаи осиёи ҷанубу шарқӣ паҳн шудааст, хосатан дар байни кишварҳои Индонезия, Малайзия, Сингапур, Чин. дар минтақаи мо махсусан дар ҷумҳурии исломии Эрон, дар Қазоқистон читавре болотар гуфтем ва дар Ӯзбекистон ҳам дида мешавад. дар ҷумҳурии азизи мо бошад давоми чанд вақти охир таваҷҷӯҳ ба риштаи бадминтон афзуд ва мо шумо шоҳиди он шуда истодаем ки акнун чӣ гуна варзишгарони мо дар чунин мусобиқаҳо иштироки худро оғоз мекунанд. албатта лозим аст дар идома боз ҳам баҳри ба даст овардани натиҷаҳои хуб ғайр аз иштирок дар мусобиқаҳои дохилие ки дар ватанамон сурат мегирад, ҳамчунин ба мусобиқаҳое ки дар ҳамсоя кишварҳо сурат мегиранд сафарбар карда шаванд ва боз ҳам баҳри ба даст овардани муваффақиятҳо ин метавонад заминаеро фароҳам орад. мутаассифона аут шуд дар ин ҳолат ва читавре мебинем ҳисоби умумӣ баробар мешавад 13-13.
хуб як имтиёзи Одилро гирифтанд. Шояд онҷо доваре ки масъули гӯем иваз кардани ҳисобҳо аст хато карда бошад ва акнун ишора мекунанд ки ҳисоб 12-14 аст ё на. На, имтиёзи 13-уми Одил Абдураҳимовро бармегардонанд. каме нофаҳмӣ дар кори доварон ҳам инҷо ба назар мерасад. акнун ҳисоб 14-15 мешавад. дамир қажабай мехост зарбаи Одил Абдураҳимовро баргардонад, аммо ту бар ракетка ивдасида бозам ба нимаи майдонаш баргашт. 14-15. ҳамин ҳоло ҳисобро барои мо нишон медиҳанд, аммо Одил шояд фикр кард дар ин ҳолат ки ту аз ҳамон ҳудуди муайян шуда берун меравад. ин тавр набуд. мутаассифона акнун дар ин ҳолат бубинед чӣ гуна хато дида мешавад. Одил андаке саросема шуд. ӯ мушоҳида кард ки канори чапи майдони ҳариф озод аст. мехост маҳз ба ҳамон канор зарба занад, лек дар назди тур ба хато роҳ дод. ҳисоб 14-18. намояндаи кишвари Қазоқистон акнун 4 имтиёз зиёдтар дорад назар ба варзишгари мо. ва ин зарбаи задаи Одил бошад ба пуррагӣ аз ҳудуди муайяншудаи корт берун мебарад. понздаҳ бар 19 аст агар хато накунам ҳисоб. ҳоло ҳам имкон ҳаст то дар сети аввал барои ғалаба муборизаро давом диҳад Одил, аммо воқеан андаке душвор аст барои ӯ, зеро ҳариф хело бартарӣ пайдо кард. дар назди тур акнун бисёр ҳунарнамои хуб нишон медиҳад Одил Абдураҳимов. хело афсӯс мехӯрем, аммо инҷо бубинед чӣ гуна зарбаи қавӣ иҷро кардаи Одил ба тур бармехӯрад. 16-20 шуд ҳисоб. ва бо ҳамин сети аввали рақобат ҷамъбаст мешавад. 14-21 дар 16-21 дақиқааш дар сети аввал варзишгари мо Одил Абдураҳимов дар баробари Дамир Кажабай дар сети аввал ноком шуд. ҳеҷ қисса нест, бояд роҳ афтода нашавад. Одил ҳунарнамои ӯ дар сети аввал хуб буд. бояд акнун тамоми таваҷҷӯҳ ва қувваву нерӯи худро баҳри ғалаба дар сети дуюм равон кунад. баъдан имкон пайдо мешавад то ҷараёни ин бозиро ба фоидаи худ ҳаллу фасл намояд Одил Абдураҳимов. лаҳзаҳои беҳтарини ҳаракати ин ду варзишгарро дар сети аввал бори дигар барои мо шумо пешниҳод мекунам. дӯстони гиромӣ, инак сети дуюми рақобат ҳам шурӯъ мешавад ва ҳамон тавре ки мо шумо мебинем, имтиёзи аввалро намояндаи кишвари Қазоқистон ба даст меорад. ҳисоб баробар шуд 1-1 ва
ва варзишгаре ки имтиёзро ба даст меорад партофтро маҳз ӯ анҷом медиҳад. баъдан аммо инҷо чӣ тавре мо шумо шоҳид шудем, Одил Абдураҳимов ба хато роҳ дод. хатои намояндаи кишвари Қазоқистон акнун ба назар мерасад ҳангоми партофти тӯб ва ҳисоб 3-3. дар ин ҳолат акнун зарбаи зодаи Дамир Кажабай боиси имтиёзи 4-умро ба даст оварданаш ӯ шуд ва Одил дарҳол ҷавоб гардонд. 4-4. бисёрам хуб. агар ибтидои сети аввалро ба хотир орем, онҷо Одил Абдураҳимов хеле хуб ҳунарнамоӣ карда буд ва бартарӣ ҳам дошт. лек дар идома ӯ ин бартарии худро аз даст дод. ҳол дар ибтидои сети дуюм мо баробариро мебинем бо иштироки ин ду варзишгар. аут. имтиёзи панҷуми Одил Абдураҳимов. хуб ҳисоб 6-7 барои мо шумо нишон дода шуд. айни замон 7-7 акнун ҳисоб баробар шуд ва имтиёзи 8-умро варзишгари мо дар ин ҳолат ба даст меорад. сети дуюм бисёр муҳим аст барои Одил. читавре болотар гуфтам, Одил имкон пайдо мекунад то баҳри пирӯзӣ дар ҷараёни рақобати имрӯза бар муқобили Дамир Кажабай баъдан то ба охир мубориза барад дар сурати комёбӣ дар сети дуюм. аут. ҳисоб 8-9 мешавад. соли гузашта мо иштироки Одил Абдураҳимовро дар мусобиқаи бадминтон шоҳид шуда будем. хеле ҳунарнамои хуб ҳам нишон дода буд. умуман гурӯҳи варзишгарони навраси мо, махсусан писарон, тайёрияшон хуб аст. баъзан вақт ҳунарнамои онҳоро бар муқобили варзишгарони Ӯзбекистону Қазоқистон ва кишварҳои дигар дида мо ишора мекунем ки ҳунарнамои онҳо бад нест, аммо шояд иштироки доимӣ надоштан дар дигар мусобиқаҳо ва пайваста гӯем дар сатҳи зарурӣ тамрин накарданашон дар рақобат бар муқобили баъзе аз варзишгарони нисбатан ботаҷриба, махсусан намояндагони кишвари Эрон, хеле хуб эҳсос мешавад ва дар он ҷо камбудиҳо ба назар мерасад. дар ибтидои сети дуюм чӣ тавре мебинед, ҳамин ҳоло варзишгари мо бо ҳисоби 8-11 бартарӣ дорад. боз як ҳолати дигаре ки мо шумо мебинем дар ин вазъият, акнун имтиёз ба фоидаи
намояндаи кишвари Қазоқистон албатта сабт шуда буд ва баъдан иштибоҳи Дамир Кажабай ба назар расид. хело хуб, 9-13. хело зарбаи хуб дар ин лаҳза ва чӣ тавр мебинед бозам имтиёз ба фоидаи Одил Абдураҳимов навишта мешавад. сети дуюмро бо боварӣ пеш бурда истодааст Одил Абдураҳимов. ҳисоб 9-16. 10-16 мешавад. чор имтиёзи дигар боқӣ мемонад то ин ки Одил тавонад дар сети аввал муваффақияти худро ба даст орад. Аммо ин дафъа чӣ тавре дидед ҳангоми партофти тӯб ӯ ба хато роҳ дод ва зарбаи бисёр хуби Одилро дар ин лаҳза акнун Дамир Кажабай баргардонида наметавонад. дар назди тур акнун андаке Одилро дар ҳолати мушкил қарор дод Дамир Кажабай ва чӣ тавре дидед Одил зарбаи задаи Дамир Кажабайро баргардонида натавонист. саросема шудан лозим нест барои Одил. ӯ бояд дар ҳамин гуна лаҳзаҳо бисёр оқилона ва аз нигоҳи тактикӣ дуруст амал намояд то ин ки дар сети дуюм бартарии худро бо пирӯзии ниҳоӣ ҷамъбаст карда тавонад. 15-18 шуд ҳисоб. хело хуб, ана ҳамин гуна акнун зарбаҳо пайдарҳам дақиқ буданд ё на? аут ишора мешавад. Одил каме асабӣ шуда истодааст. имтиёз ба фоидаи намояндаи кишвари Қазоқистон навишта шуд. ин дафъа чӣ? ин дафъа дар дохил буд. имтиёз албатта аз сӯи варзишгари мо ба даст оварда мешавад. 16-19. хело хуб, хело хуб. 16-20. ва олӣ, бисёр ҳам хуб. 16-21. ин такрори ҳамон ҳисобе аст ки дар сети аввал буд, аммо ин дафъа баръакс, яъне варзишгари мо 21 имтиёз ба даст овард ва сети дуюмро бо ғалабаи худ ҷамъбаст кард. ин маънои онро дорад ки акнун мо шуморо сети сеюм бо иштироки ин ду варзишгар барои муайян кардани ғолиб дар пеш интизор аст. чӣ тавре дидем дар сети дуюм ҳунарнамоии Одилҷон Абдураҳимов хело хуб буд ва ӯ тавонист ки бо ҳисоби 21-16 сети дуюмро ба фоидаи худ ҳаллу фасл намояд. чанд лаҳзаи беҳтарини қисми дуюм ё дактараш сети дуюмро якҷо дида мебароем ва боз ҳам баъдан бармегардем ба идомаи тамошои рақобати Одилҷон Абдураҳимов ва Дамир Кажабай. Versus represented by Kyrgyzstan, Jasmine Aysarova. Umpire, Pedan Veronica. Service judge, Saidova Nilufar.
оғоз мешавад инак сети сеюми ҳалкунанда бо иштироки Одилҷон Абдураҳимов ва Дамир Кажабай. чӣ тавре мебинем ҳоло дар ибтидои сети дуюм ҳисоб 0-2 ба фоидаи намояндаи кишвари Қазоқистон аст ва 3-0 мешавад акнун ба фоидаи Дамир Кажабай. хело бартарии калонро дар ибтидои сети сеюм ба даст овард Дамир Кажабай ва акнун нахустин имтиёзи Одилҷон Абдураҳимов. бинандагони азизу арҷманд, мо ки дар пахши мустақим ҷараёни ин бозиҳоро барои шумо намоиш дода истодаем, ман ёдовар мешавам ки шумо давоми рӯзҳои дар пеш истода, яъне то 4 август метавонед ба маҷмӯаи бошкӯҳи варзиши қасри тенниси шаҳри Душанбе биёед ва ҷараёни ин бозиҳоро бевосита аз дохили толор тамошо кунед ва фикр дорам ҳунарнамоии бисёр хуби бадминтонбозони кишварамонро ҳам шумо метавонед аз дохили толор тамошо карда бозам онҳоро дастгирӣ намоед ва баҳри ноил шудан ба натиҷаҳои мусбӣ ба онҳо кӯмак расонед. мураббиёни Одилҷон Абдураҳимовро мо шумо мебинем дар ин ҳолат ки бевосита ҷараёни ин бозиро дида истоданд. ҳисоб 5-3 шуд. ду имтиёзи охирро пайдар ҳам Одилҷон Абдураҳимов ба даст овард. ҳоло барои ба тартиб даровардани бандҳои пойафзоли худ Дамир Кажабай чанд лаҳзае иҷозат пурсид аз довар ва баъд аз ба тартиб даровардани пойафзоли варзишии худ тайёр аст ки рақобатро давом диҳад. Дамир Кажабай аут. имтиёз ба фоидаи Одилҷон Абдураҳимов. яке аз лаҳзаҳои бисёр ҳам муҳим дар бадминтон ин партофти аввал аст, яъне дар ҳолате ки варзишгар партофтро анҷом медиҳад 5-5 ҳисоб. дар ҳамон лаҳза бояд хуб қисми поёнӣ ракетка ё ин ки дастаи он бояд аз миёни ӯ баландтар ва он қисми даврашакли гӯем ракетка бояд поинтар бошад. махсус барои иҷрои ҳамин гуна партофтҳо дар баробари довари асосӣ ҳамчунин довари дуюм кор мекунад. ёдовар мешавам ки довари дуюм дар ҷараёни бозии имрӯза Азизбек Маҷидов аз Ӯзбекистон аст. хело хуб, зарбаҳои дақиқи Одилҷон Абдураҳимов инҷо бубинед боис барон мешаванд ки ӯ акнун бартарии худро ба даст дорад дар ҷараёни сети сеюм 9-7. ана дар ин гуна ҳолат бошад Одил ба хато ҳам роҳ медиҳад баъзан вақт, яъне лаҳзае ки ӯ мехоҳад оҳистаак тӯбро аз болои тур ба нимаи майдони ҳариф гузаронад, мо шумо дида истодаем ки на ҳама вақт Одилҷон Абдураҳимов муваффақ мешавад. имтиёз ба фоидаи Одилҷон Абдураҳимов. ҳисоб 8-10 шуд. хело зарбаи дақиқ иҷро кард дар ҳамон лаҳза Одил ба ҳамон нуқтаи аз ҳама
болои нимаи майдони ҳариф ё ҳамон минтақае ки иҷозат ҳаст. ҳисоб 8-11 ва ибтидои сети сеюми ҳалкунанда ба фоидаи варзишгари мо Одилҷон Абдураҳимов аст. хеле ҳунарнамои хуб аз сӯи ӯ. рақобати Одил аз он ҷиҳат ҳам муҳим аст ки бинандагони гиромӣ мо бозии якуми худро бо бохт ҷамъбаст кардем бар муқобили Арнур Тапишев ва Салтанат Туғаева, Салим Салимов ва Жасмина Зоидова ки рақобат карданд бо ҳисоби 2-0 дар назар дорам дар сетҳо мағлуб шуданд 21-3 ва 21-5. ҳатто метавонем бигӯем ки ҳариф моро тору мор ҳам кард дар рақобати ҷуфти омехта. акнун Одилҷон Абдураҳимов умеди асосии мо аст то ин ки ҳисоби умумиро 1-1 кунад ва боз дар пеш мо шуморо рақобатҳои инфиродӣ бо иштироки бонувон, баъдан рақобатҳои ҷуфтӣ бо иштироки писарон ва духтарон интизор аст. чӣ тавре гуфтем дар 5 бахш дастаҳо бо ҳам рақобат мекунанд ва ба ин тартиб ғолиб муайян карда мешавад дар рақобати даставӣ. хело хуб 9-12 ва инам дастгирии мухлисоне аст ки имрӯз ба толор омаданд ва бевосита варзишгарони моро пуштибонӣ ва ҳаводорӣ карда истоданд. Дамир Кажабай ҳангоми иҷрои зарбаи навбатӣ ба хато роҳ медиҳад. аут. андаке гӯем хато ба ҳисоб гирифт мавқеи афтидани туби бадминтони ҳарифро дар лаҳзаи қаблӣ Одил Абдураҳимов. лек баъдан боз ҳам тавонист онро ҷуброн кунад ва Одил ҳоло пешсафии худро нигоҳ медорад дар сети сеюм. хуб Одил ишора карда истодааст ки акнун он тӯбчае ки аз минтақаи муайяншуда берун рафта буд бо иҷозаи доварон албатта рафта гирифт ва ба ихтиёри ҳариф мегузорад чун ӯ бояд партофтро анҷом диҳад. дар назди тур боз ҳам он хатое ки қаблан дида шуд дигар бора такрор меёбад аз сӯи Одилҷон Абдураҳимов. гурӯҳи варзишгарони дигари дастаи Қазоқистон ки чанд лаҳза пештар аз ин ҳунарнамои онҳоро дида будем. Арнур Тапишев ва Салтанат Тугаева. аут ва бубинед дар чанд лаҳзаи охир пай дар ҳам имтиёзҳоро Дамир Кажабай ба даст оварда буд. инак ҳисоб 14-17 ба фоидаи Одилҷон ва боз ҳам бартарии 4 имтиёзии худро бармегардонад Одил. хело хуб 14-19 ду имтиёзи дигар боқӣ монд то ин ки сети сеюмро ба фоидаи худ ҷамъбаст кунад Одилҷон Абдураҳимов. на акнун инҷо чӣ ишора мешавад? Одил гуфта истодааст ки дасти ҳариф аз ҳамон гӯем тибқи қонун қоида набояд аз тур гузарад. гузашта буд мегӯяд Одил, аммо доварон ба ин чиз аҳамият надоданд ва бубинед баъд аз имтиёзи 15-уми Дамир Кажабай дарҳол Одилҷон Абдураҳимов имтиёзи 20-умро ба даст меорад. як имтиёз метавонад тақдири ин рақобатро ҳаллу фасл кунад ба рӯи Одилҷон Абдураҳимов, аммо ҳоло
имтиёзро Дамир Кажабай ба даст меорад. 16-20 шуд ҳисоб. ҳабдаҳ бар 20 андаке дуюм фишорам ҳаст акнун барои Одил, аммо хело хуб мухлисон дастгирӣ карда истоданд Одилро. боз як хатои дигар аз сӯи Одилҷон Абдураҳимов. худро ба даст гирифтан лозим аст дар ҳамин гуна лаҳзаҳо. бисёр олӣ ва бо ҳисоби 21-18 сети сеюмро ба фоидаи худ ҷамъбаст мекунад Одилҷон Абдураҳимов ва ҳисоби умумиро дар ҷараёни рақобати мазкур 2-1 мекунад ва дар умум агар бигирем дар рақобати байни дастаҳои Қазоқистон ва Тоҷикистон ҳисоб 1-1 шуд. баъд аз бохте ки мо дар ҷуфти омехта доштем дар рақобати инфиродӣ байни писарон, Одилҷон Абдураҳимов имтиёзи аввалро барои мо овард ва ҳисоби умумӣ 1-1 мешавад ба ин тартиб. ва дӯстони гиромӣ, акнун баъд аз чанд лаҳза боз ҳам гузориши мустақими мо аз ҷараёни рақобатҳои dastavî мусобиқаи минтақавӣ чемпионати минтақавии бадминтон бо иштироки дастаҳои Осиёи марказӣ идома хоҳад ёфт ва ҳатман мо шумо то нисфи рӯзи ин рақобатҳоро бо иштироки дастаҳои Қазоқистону Тоҷикистон тамошо карда ҷамъбаст хоҳем кард ва баъдан боз ҳам баъд аз нисфи рӯзи ки тавре болотар гуфтам рақобатҳо бо иштироки дастаҳои дигар давом меёбанд. баъд аз чанд лаҳза барои мо шумо лаҳзаҳои беҳтарини ҳаракати ҳар ду варзишгарро дар корт пешниҳод мекунам. худатон метавонед бубинед ва ман ёдовар мешавам ки сети аввал 21-16 ба фоидаи Дамир Кажабай ҷамъбаст шуд. дар сети дуюм бо ҳамин ҳисоб, яъне 21-16 Одилҷон Абдураҳимов ғалаба кард ва дар сети сеюми ҳалкунанда бо ҳисоби 21-18 Одилҷон Абдураҳимов ғалаба карда ҳисоби умумиро дар рақобати dastavî Қазоқистону Тоҷикистон байни наврасони то 17 сола 1-1 баробар намуд. андаке танаффус мекунем, баъдан боз ҳам бармегардем барои тамошои рақобати навбатӣ. o pilastra cename sarà comparsa.
бинандагони азизу арҷманд, мо идома медиҳем гузориши мустақими худро аз ҷараёни чемпионати минтақавии риштаи бадминтон ки дар шаҳри душанбе баргузор шуда истодааст ва акнун мегузарем ба рақобатҳое ки бо иштироки духтарон сурат мегирад. Рақобатҳои инфиродӣ аст. Диана Наменова аз кишвари Қазоқистон бар муқобили Моҳрухсор Мусулмонова аз Тоҷикистон рақобатҳоро давом медиҳанд. хуб, ёдовар мешавам ки дар ҷараёни рақобатҳои имрӯза ғайр аз рақобатҳое ки бо иштироки наврасони то 17 сола сурат гирифта истодааст, ҳамчунин рақобатҳо бо иштироки наврасони то 15 сола низ баргузор шуда истодааст ва дар ҷараёни рақобатҳои байни наврасони то 15 сола боз ҳам дастаи Тоҷикистон бар муқобили ҳамсолони худ аз Қазоқистон бозӣ карда истодааст. болотар Одилҷон Абдураимов ки гуфтем ғалабаи худро ба даст овард, ӯ байни наврасони то 15 сола ҳунарнамоӣ карда истодааст ва дар байни наврасони то 17 сола воканам Қосими Оқил дар даври дуюм иштироки худро доир намуд. Акнун чӣ тавре мебинем? мо шоҳиди рақобатҳои байни наврасони то 17 сола мешавем. Диана Наменова аз кишвари Қазоқистон бар муқобили Моҳрухсор Мусулмонова бозӣ мекунанд. мардуме ки опел нахардиян ку хаб кунан, баъзе ки мерседесро хаб кунан. намои умумии маҷмӯаи бошгӯҳи варзишии қасри теннис ва намудҳои обии шаҳри Душанбе барои мо шумо пешниҳод карда мешавад ва дӯстони гиромӣ, чӣ тавре мебинед, дар умум барои мо шумо ҳар 4 корте ки дар он рақобатҳо ҷараён гирифта истодаанд пешниҳод мекунанд. ёдовар мешавам ки имрӯз ҳам байни наврасони то 15 сола ва ҳам байни наврасони то 17 сола рақобатҳои даставӣ баргузор шуда истодаанд. дар баробари Тоҷикистону Қазоқистон, ҳамчунин Узбекистону Қирғизистон ҳам дар рақобати даставӣ иштирок карда истоданд ва баъдан дар рақобатҳое ки рӯзҳои баъдӣ ба таври инфиродӣ сурат мегирад, мо иштироки варзишгарон аз кишварҳои Эрон ва Афғонистонро ҳам тибқи нақша интизор ҳастем ки дар барномаи баргузории рақобатҳо ному насаби варзишгарон аз ин кишварҳо ҳам номнавис шудааст ва бояд бигӯям ки аз рӯи маълумотҳо рақобатҳои даставӣ ба шакли даврӣ сурат мегиранд ва ҳар кадоме аз дастаҳо бар муқобили дастаҳои дигар албатта бозиҳои худро доир мекунанд, ҳам дар рақобатҳои инфиродӣ, ҳам дар рақобатҳои ҷуфтӣ ва ҳам дар рақобатҳои ҷуфтӣ омехта. инак шурӯъ мешавад рақобати Диана Наменова ва Моҳрухсор Мусулмонова. ҳисоб 2-0 ва ҳамин ҳоло акнун ишора мешавад ки 3-0 аст ба фоидаи варзишгари кишвари Қазоқистон ва инак имтиёзи аввалро Моҳрухсор Мусулмонова ҳам ба даст овард. хатои навбати Диана Наменова, ҳисоб 3-2 шуд. ва бубинед дар ин лаҳза ракеткаи Моҳрухсор Мусулмонова аз дасташ раҳо шуд. дар ин лаҳза мо мебинем ки Диана Наменова акнун имтиёзи навбатии худро ба даст меорад. Диана Наменова соли гузашта дар мусобиқаи минтақавии бадминтон дар шаҳри Душанбе иштирок карда буд. аут ва ҳисоб 2-6 ба фоидаи Диана Наменова. зарбаи Моҳрухсор Мусулмоноваро мебинем, лек бисёр зарбаи қавиву нодуруст ҳам ҳаст. чӣ тавре болотар ишора кардам, ба фарқ аз писаронамон, омодагии духтаронамон дар
ҷараёни иштирокашон дар мусобиқаҳои қаблӣ ва ҳамчунин дар мусобиқаи имсола ҳам чандон дар сатҳи баланд нест. ва вақте ҳамин гуна як тавозун набошад дар даста, хоҳонохоҳ ки инҷо рақобатҳо албатта танҳо аз рақобатҳои инфиродӣ иборат нестанд, ҳам рақобатҳои ҷуфтӣ ва ҳам ҷуфтӣ омехта. аз ин рӯ дастаҳои ҳариф нисбати мо бартарии калонро пайдо карда метавонанд. 11-2 шуд ҳисоб ва аз ин рӯ як танаффуси хурде ҳоло муайян шудааст ва маъмулан дар риштаи бадминтон ҳамин гуна аст. Дар ҷараёни ҳар кадоме аз сетҳо вақте имтиёзи 11-умро яке аз варзишгарон ба даст меоранд, баъдан як танаффуси хурде ба вуҷуд меояд ва боз дар идома рақобат дар сети аввал баъд аз оне ки дастуру супоришҳои худро мегиранд аз мураббиён, варзишгарон рақобатро давом медиҳанд. аут, ҳисоб 12-2 ё на? Нам ишора мешавад ки дар дохил будааст. Имтиёз ба фоидаи Моҳрухзор Мусулмонова буд. 11-3 ҳисобида мешавад, вале баъдан боз ҳам Моҳрухзор чӣ тавре мебинед имтиёзро ба ҳариф медиҳад. 12-3. хело хуб. ин дафъа зарбаи задаи Моҳрухзор Мусулмонова дақиқ ба нимаи майдони ҳариф расид. ва ҳариф ҳам дар навбати худ бибинед бо зарбаҳои қавиву ҳадафмандонааш ҷавоб мегардонад. аут. 14-4. 10 имтиёз зиёдтар дорад Диана Наменова. аз ҳаракатҳои Диана Наменова маълум аст ки хеле таҷрибаи хуб дорад ва зарбаҳои иҷро мекардааш бисёр дақиқ ва тақрибан бехато ба нимаи корти ҳариф бармехӯранд. дар рақобатҳои риштаи бадминтон бинандагони гиромӣ ду навъи ба ислоҳ воланҳо ё ҳамон тӯбҳои бадминтон истифода бурда мешавад. яке табиӣ ва дигаре сунъӣ ҳастанд. яъне сунъӣ инҷо ба маънои пластикӣ ман метавонам бигӯям ва бештар анамин тӯбҳои пластикиро дар тамринҳо истифода мебаранд ва он гурӯҳи варзишгароне ки навкор ҳастанд ва зуд гӯем барои онҳо лозим намешавад то тӯбҳои бадминтони худро иваз кунанд. вале варзишгарони касбӣ ва дар мусобиқаҳое ки сатҳи байналмилалӣ ҳастанд ҳатман аз тӯбҳои табиӣ истифода мебаранд ва онҳо як мушкилӣ доранд. вақте зарбаҳои қавӣ иҷро карда мешавад, баъзан вақт анамон парҳое ки ба ҳам пайвастагӣ доранд аз ҳам ҷудо мешаванд ва мо шумо на як бору ду бор дар рафти бозии имрӯза дида истодаем ки чӣ гуна ҳангоми даридани ҳамон риштаҳои пайвастии тӯбҳо варзишгарон ба довар муроҷиат мекунанд ва бо розигии ӯ тӯби худро иваз мекунанд. пай дар ҳам имтиёзҳоро Диана Наменова ба даст меорад. 20-5 шуд ҳисоб ва инак 21-5 ҷамъбаст мешавад сети аввал ба фоидаи Диана Наменова. хуб, бо ҳисоби бузург чӣ тавре мебинем мо шумо дар сети аввал варзишгари кишвари Қазоқистон Диана Наменова бар муқобили Моҳрухзор Мусулмонова бартарӣ пайдо кард. ҳоло метавонед чанд лаҳзаи беҳтарини ҳаракати ҳарду
бадминтонбозро дар сети аввал мушоҳида намоед. On court 4, represented by Uzbekistan, Saifuddin Mukhtarov and Abdulwadud Muminov versus represented by Kyrgyzstan, Daniil Rizbayev and Abdulmalik Sadikov. Umpire, Saida Nilufar. Service judge, Sanajot Nazimov. баъд аз танаффуси 2 дақиқаина бармегарданд бадминтонбозҳо то ин ки рақобати имрӯзаро давом диҳанд ва ёдовар мешавам ки дӯстони гиромӣ мову шумо дар пахши мустақим рақобатҳои дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва қазоқистонро дар чемпионати минтақавии осиёи марказӣ тамошо карда истодем. инак рақобатҳои инфиродӣ акнун бо иштироки духтарон давом дорад. Диана Наменова аз Қазоқистон бар муқобили Моҳрухсор Мусулмонова аз Тоҷикистон. Чӣ тавре мебинем дар ибтидои сети дуюм бартарӣ бозам назарраси худро соҳиб шуда истодааст Диана Наменова. ҳисоб 4-0 ба фоидаи Диана Наменова аст. پنج بر صفر می شود حساب. ستی اول با برتری کلونی دیانا نامنووا جنباز شد 21-5. اگر ستی دوم رو هم به دست آورد نماینده کشور قزاقستان پس رقابت مذکور البته جنباز میگردد. 5-1 امتیازی نخستینی موهروخسور مسلمانова. ва чӣ тавре ман болотар гуфтам дар ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон байни наврасони то 17 сола мо иштироки варзишгаронеро шоҳид шуда истодаем ки аз минтақаҳои гуногуни тоҷикистон намояндагӣ мекунанд. аз ҷумла моҳрухсор мусулмонова таҳти роҳбарии алишер абдураҳимов тамрин мекунад дар вилояти хатлон ва барои моҳрухсор мусулмонова мо шумо дида истодаем ки ин иштироки аввалин аст дар чунин мусобиқаи дар чунин мусобиқаи сатҳи баланд ва маълум аст ки омодагии моҳрухсор мусулмонова ҳам чандон дар сатҳи баланд нест. аз як тараф албатта ҳариф ҳам бисёр ҳарифи пурқувват, аммо аз ҷониби дигар худи моҳрухсор мусулмонова ҳам он қадар ба таври ҷиддӣ муқобилият нишон дода наметавонад ба Диана Наменова. ҳисоб 9-3 ба фоидаи Диана Наменова ва инҷо акнун ҳисоб 10-3 шуд.
хатои навбатӣ аз сӯи моҳрухсор Мусулмонова ва бо ҳамин чӣ тавре мебинем 11-3 мешавад. бозам як танаффуси дигар дар ҷараёни рақобат ба вуҷуд меояд. ҳарчанд талош кард дар назди тур то ин ки тӯбро баргардонад ба нимаи майдони ҳариф, аммо чӣ тавре дидед партофти моҳрухсор Мусулмонова аз ҳамон ҳудуди муайян шудаи корт берун баромад ва имтиёз ба фоидаи Диана Наменова навишта мешавад. дар ин ҳолат ҳам дар назди тур акнун ҳаракатҳои Диана Наменова барои ӯ боз як имтиёзи дигар овард. 13-3 ҳисоб. شانزده بر 3 آرامانه پای در هم امتیازهای خود را دیانا نامنوا به یگان مقابلت جدی حریف به دست آورده ایستاده است. ҳоло акнун саволи асосӣ ин аст ки оё моҳрухсор Мусулмонова он миқдори имтиёзҳое ки дар сети аввал ба даст оварда буд дар сети дуюм ҳам онро такрор мекунад ва ё ин ки аз он зиёдтар имтиёз ба даст оварда метавонад. 19-4 шуд дар ин ҳолат ҳисоб. баъзан вақт дар оддитарин ҳолатҳо, яъне унсури яке аз унсурҳои асосӣ ва оддитарини рафти рақобатҳо, яъне партофти аввалро иҷро кардан барои варзишгарони мо чӣ тавре мебинед бо мушкилӣ даст дода истодааст. хатоҳо бениҳоят ҷиддӣ аст. 19-6 ба ҳар ҳол як имтиёз зиёдтар гирифт моҳрухсор Мусулмонова, акнун ду имтиёз зиёдтар гирифт назар ба сети аввал. 20-7 мешавад ҳисоб ва як имтиёзи дигар боқӣ монд барои Диана Наменова то ин ки онро соҳиб шуда ҳам сет ва ҳам гӯем рафти рақобати имрӯзаро ба фоидаи худ ҷамъбаст кунанд. бо ҳамин ҷамъбаст мешавад 21-7 дар сети дуюм. Диана Наменова бар муқобили варзишгари мо моҳрухсор Мусулмонова ғалабаи худро ба даст овард ва чӣ тавре мебинем намояндагони кишвари Қазоқистон боз ҳам дар ҳисоби умумӣ дар рақобати даставӣ бо ҳамсолони худ аз Тоҷикистон ба пеш мебароянд. дар сети аввал мо шоҳиди ҳисоби 21-5 шуда будем. дар сети дуюм бошад ҳисоб чӣ тавре дидед 21-7 ба фоидаи Диана Наменова буд ва ӯ 2-0 дар умум моҳрухсор Мусулмоноваро дар ҷараёни рақобати имрӯза мағлуб кард.
бинандагони азизу арҷманд, мо пахши мустақими рақобатҳои чемпионати минтақавии бадминтонро бо иштироки дастаҳои Осиёи марказӣ давом медиҳем ва чӣ тавре шумо огаҳӣ доред, имрӯз субҳгоҳон дар рӯзи аввали баргузории рақобатҳои чемпионати минтақавии риштаи бадминтон рақобатҳо байни наврасони то 15 сола ва то 17 сола баргузор шуда истодааст. Дастаи Тоҷикистон бар муқобили Қазоқистон дар ин сину солҳо рақобат карда истоданд ва акнун навбат мерасад ба рақобатҳои ҷуфтӣ бо иштироки писарон ва мо шумо ҳамин лаҳзаҳо имкон дорем ҷараёни бозии байни Дамир Кажабай ва Арнур Тапишев варзишгарони Қазоқистонро бар муқобили варзишгарони кишвари худамон Қосими Оқил ва Салим Салимов тамошо кунем. инак онҳо тайёр ҳастанд барои баромадан ба корт ва оғоз бахшидани рақобати имрӯза. ин яке аз рақобатҳои муҳим хоҳад буд дар ҷараёни бозӣ дар байни дастаҳои Қазоқистон ва Тоҷикистон, зеро чӣ тавре шумо медонед, дар рақобатҳои даставӣ албатта ҳисоби умумӣ муҳимияти калон дорад ва хоҳем дид ки оё дар рақобати ҷуфтии писарони мо Қосими Оқил ва Салим Салимов метавонанд бар муқобили Дамир Кажабай ва Арнур Тапишев муқобилияти арзанда нишон дода барои беҳтар кардани натиҷаи умумӣ ба дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон кӯмаки худро расонанд. довари асосӣ боз ҳам Синор Шафеиён аз Ҷумҳурии Исломии Эрон аст ва Азизбек Маҷидов аз кишвари Ӯзбекистон ба ӯ кӯмак мерасонад. хуб, бо ин роҳ албатта бинандагони гиромӣ муайян карда мешавад ки партофти аввалро кадоме аз варзишгарон иҷро мекунанд ва ҳамчунин он мавқеи гӯем муайян шуда дар сети аввал кадоме аз қисмҳоро ишғол мекунанд варзишгарони якдаста. хуб, муайян шуд мавқеи дастаҳо дар ҷараёни сети аввал. барои дӯстдорон алоқамандони риштаи бадминтон ёдовар мешавам ки ин риштаи варзишӣ дар охири асри 19 баъд аз оне ки як гурӯҳ аз афсарони кишвари Англия ки дар Ҳиндустон хидмат мекарданд ба бозии қадимаи ҳиндуҳо бо номи пуна шинос шуданд ки онро метавон прототипи бадминтони ҳозира ҳисобид ва он ҳарбиёни англис баъдан бозии мазкурро ки барояшон бисёр ҳам шавқовар ва ҷолиб намуд ба кишвари худ оварданд, яъне ба Британияи Кабир ва баъдан дар поёни асри 19 дақиқаи соли 1893 Ассотсиатсияи бадминтони кишвари Англия нахустин регламент ё ҳамон қонуну қоидаи муайяни тартиби баргузории рақобатҳоро ба тартиб даровард. соли 1934 бошад Федератсияи ҷаҳонии бадминтон таъсис ёфт ва соли 1947 ин тараф мусобиқаҳои бузурги байналмилалӣ баргузор мешавад ки муҳимтарини он мусобиқаи ҷоми Томас байни дастаҳои мардона мебошад. дақиқаш байни мардон ва байни бонувон бошад. шуруъ аз соли 1955 мусобиқаи махсус бо номи ҷоми Убер роҳандозӣ шудааст. вақтҳои охир байни сокинони кишварҳои гуногун маҳбубияти хосаеро пайдо мекунад бадминтон, махсусан гуфтем дар кишварҳои Осиёи ҷанубу шарқӣ, дар Чин, Ҷопон, Кореяи ҷанубӣ
индонезия, сингапур, малайзия хело маҳбубияти калон дорад риштаи бадминтон. ҳамчунин дар баробари ин дар кишварҳои осиёи марказӣ мебинем рушду ривоҷ ва равнақи махсусе пайдо карда истодааст бадминтон. хуб дар бораи кишварҳои мутараққии аврупо ҳам метавонем ҳарф занем. дания аз ҷумлаи кишварҳои пешрафта дар риштаи бадминтон ба ҳисоб меравад. хулас ин ришта хеле хуб рушд карда истодааст вақтҳои охир ва умедвор мешавем ки дар тоҷикистони азиз ҳам ба таври шоиста таваҷҷӯҳ мешавад ба ин риштаи олимпӣ ва ҳатман варзишгарони мо ҳам дар мусобиқаҳои сатҳи баландтарини осиёиву ҷаҳонӣ баъдан иштирок мекунанд. оғоз мешавад рақобат бо иштироки наврасони то 17-солаи дастаҳои қазоқистон ва тоҷикистон. ёдовар мешавам ки ин рақобати ҷуфтӣ байни писарон аст ки дар ҳайати тоҷикистон қосими оқил ва салим салимов баромад карда истодаанд. онҳо бар муқобили дамир кажабай ва арнур тапишев бозиро оғоз намуданд. ҳисоб 1-1. хуб аут ишора мешавад ё на? На, дар дохил будааст тӯб ва имтиёз ба фоидаи варзишгарони мо аст. 1-2. хатои навбатии намояндагони кишвари қазоқистон. чӣ тавре дидед зарбаи дамир кажабай хато буд ва баъд аз зарбаи ӯ тӯб ба тур бархӯрду баргашт. ҳамдигарфаҳмӣ дар рақобатҳои ҷуфтӣ муҳим аст. инҷо танҳо дар ҳолати аввал партофтро як варзишгар иҷро мекунад ва баъдан иҷрои зарбаҳо ё партофтҳо бенавбат аст. яъне дар ҳайати як даста як нафар метавонад 4-5 ва ҳатто зиёдтар аз ин беист зарбаҳо ва партофтҳоро иҷро кардан гирад. аммо тартибу қонуни баргузории рақобатҳо то соли 2006 ба таври дигар буд дар рақобатҳои ҷуфтӣ ки ҳатман мебоист ба навбат зарбаҳоро иҷро кунанд варзишгарон. аммо ҳоло ин тартиб иваз карда шуд. 4-4 мешавад ҳисоб. ба таври бисёр ҳам зебо дамир кажабай дар ҳолати қаблӣ агар аҳамият дода бошед зарбаи бозигари моро баргардонд. инҷо аут мешавад ва имтиёзи навбатӣ насиби варзишгарони мо. пайдарҳам зарбаҳои қавӣ намояндагони қазоқистон ва чӣ тавре мебинед акнун онҳо ҳисобро боз баробар мекунанд. 5-5. аут. ҳамон тавре ки мебинед акнун ҳисоб 7-6 мешавад. дар ин ҳолат намояндагони кишвари қазоқистон акнун ба пеш мебароянд дар ҳисоб. вале дарҳол баъд аз ин худи варзишгарони қазоқистон дамир кажабай ва арнур тапишев ба хато роҳ доданд. ҳисоб дигар бора баробар шуд. саросимагии арнур тапишев дар ин ҳолат ба назар мерасад ва баъд аз зарбаи ӯ тӯб ба тур расида боз ҳам ба нимаи майдони ҳариф нагузашт. инҷо бошад зарбаи задаи дамир кажабай. мо болотар ҳунарнамоии дамир кажабайро дар рақобати
инфиродӣ шоҳид шуда будем. Ӯ бисёр маҳорати баланд дорад. ва илова бар ин бояд гуфта гузарам ки Арнур Тапишев ҳам имрӯз дар рақобати якум вақте ҳамроҳи Салтанат Тугаева дар рақобати ҷуфти омехта бар муқобили Салим Салимов ва Ҷасмина Зоидова иштирок карда буд. хело маҳорати баланд доштанашро нишон дод ва онҳо тавонистанд бо боварӣ бар муқобили варзишгарони мо дар ибтидои рақобатҳои даставӣ ғалабаро ба даст оранд. ҳисоб 10-10. имтиёзи 11-умро аввалин шуда ки ба даст меорад ва ба танаффуси хурде ки дар байни ҳар кадоме аз таймҳо муайян шудааст мебарояд. ин дастаи Қазоқистон хоҳад буд, зеро маҳз онҳо ҷои имтиёзи 11-умро аввалин шуда ба даст меоранд. баъси мураббӣ Эраҷ Давлатов чӣ тавре мо шумо медонем бас Салим Салимов ва Қосими Оқил мураббигӣ мекунад. макони асосии машқу тамрини варзишгарони риштаи бадминтон дар шаҳри Душанбе, мактаби байналмилалии президентии шаҳри Душанбе мебошад ки онҷо қароргоҳи асосии тамрини он гурӯҳи бозигароне аст ки шомили дастаи мунтахаби наврасони кишвар ҳастанд. аслан дар Тоҷикистон танҳо дар чанд соли охир бадминтон гӯем ба ҳайси як варзиши ҷадид ба қайд гирифта шуд. федератсияи он корро ба роҳ монд, вале ҳоло мебинем дар самти тайёр кардани варзишгарони хуб. албатта андаке мо дучори мушкилӣ ҳам ҳастем, зеро варзишгаронамон дар сатҳи баланди зарурӣ дар мусобиқаҳое ки давоми 2 соли охир ташкил ва баргузор мешавад дар шаҳри Душанбе наметавонанд натиҷаҳои даркориро ба даст оранд. аммо мо дар рақобатҳои инфиродӣ дорем баъзе аз варзишгаронеро ки ҳунару истеъдоди хуб ҳам доранд, махсусан байни писарон. инак дӯстони гиромӣ, ҳисоб баробар нишон дода мешавад, яъне 12-12. инҷо акнун имтиёзи 13-умро намояндагони Қазоқистон ба даст оварданд. хело хуб. дар ин ҳолат акнун чӣ тавре дидед зарбаи задаи Қосими Оқил ки тавассути марказ иҷро шуд барои мо имтиёзи 13-умро овард, аммо баъдан боз ҳангоми партофт варзишгарони мо хато карда истоданд. хело хуб. акнун мо ба пеш мебароем 14-15. ва бинед дар лаҳзае ки мо соҳиби бартарӣ мешавем, дарҳол ҳариф ҳисобро баробар мекунад. 15-15. хуб, дар ин лаҳза бошад акнун хатои намояндагони Қазоқистон буд ё на? бале, ҳамин тавр имтиёз ба фоидаи варзишгарони мо навишта шуд. хело хуб, пайдарҳам зарбаҳои Қосими Оқилро дидем, аммо баъдан канори рост, махсусан гӯшаи болоии он ки холӣ гузошта шуда буд, ҳариф ҳамин мавқеияти холӣ мондаро самаранок истифода мебарад. дар назди тур бубинед хатоҳо аз сӯи варзишгарони Қазоқистон дида мешавад. Арнур Тапишев ба ҳамин гуна иштибоҳ акнун роҳ дод чанд лаҳза пештар аз ин.
17-17. мо ба поёни сети аввал наздик шуда истодаем ва лаҳзаҳои бисёр ҳассос ҳастанд ҳамин ҳоло. ва бубинед дарҳол бо зарбаҳои қавии худ намояндагони қазоқистон ҳисобро баробар мекунанд. хуб, мисли тенниси рӯи миз, бинандагони гиромӣ, дар риштаи бадминтон рақобатҳо агар дар сурате ки дар поёни рақобат баробарӣ ба вуҷуд ояд, барои мисол 20-20 бошад, то 2 имтиёз бартарӣ пайдо кардани як даста ё ин ки як варзишгар давом меёбад, вале на зиёда аз имтиёзи сиюм. агар баробарӣ то имтиёзи сиюм идома ёбад, пас имтиёзи сиюмро кадом даста ё нафаре ки аввалин шуда ба даст меорад, ҳатман ғолиб ҳамон нафар мегардад. яъне ин муддати тӯлонӣ давом ёфта наметавонад. мутаассифона дар ин ҳолат акнун бубинед тӯб ба ракеткаи варзишгари мо расида баъдан ба замин бармехӯрад. ин хатои варзишгари мо буд. 20-19 ҳаст ҳоло ҳисоб. хело хуб, ҳуҷуми варзишгарони мо. акнун ҳангоми баргардондани зарбаи ҳариф бошад, чӣ тавре мебинем варзишгарони мо дучори мушкилӣ мешаванд ва Салим Салимов наметавонад ки зарбаи задаи Арнур Тапишевро баргардонад. бо ҳамин дӯстони гиромӣ, сети аввал ба фоидаи варзишгарони Қазоқистон ҷамъбаст шуд. беҳтарин лаҳзаҳои сети аввали рақобати Салим Салимов ва Қосими Оқилро ки дар рақобатҳои ҷуфтӣ байни писарон бар муқобили Дамир Кажабай ва Арнур Тапишев аз Қазоқистон рақобат карда истоданд, ҳоло шумо метавонед бубинед. баъд аз танаффуси 2 дақиқаина ки муайян шуда буд дар ҷараёни бозӣ, умуман тибқи тартибот ҳамин гуна аст. дар танаффус ҳамин қадар вақт барои истироҳат ҷудо мешавад. боз бармегарданд бозигарони ҳар ду даста ва мавқеҳои худро ишғол мекунанд. тайёр ҳастанд ки сети дуюмро оғоз намоянд. хуб, чӣ тавре медонед, дар ҳисоби умумӣ дар рафти рақобати даставӣ байни Қазоқистон ва Тоҷикистон ҳоло намояндагони кишвари Қазоқистон пешсаф ҳастанд. ва агар рафту боз ҳам дар ҷуфти писарона намояндагони кишвари Қазоқистон бартариро ба даст оранд, пас метавонем бигӯем ки ҳисоби умумӣ ба фоидаи онҳо ҷамъбаст шуда ҳисобида ҳам мешавад, зеро онҳо хело бо бартарии калон ба пеш мебаранд. сети якум 21-19 ҷамъбаст шуд. Қосими Оқил ва Салим Салимов хело муқобилияти хуб нишон доданд то охир, аммо дар охир мо натавонистем бо варзишгарони кишвари Қазоқистон Арнур Тапишев ва Дамир Кажабай муваффақ шавем. ҳисоби умумӣ 3-0 аст дар оғози сети дуюм. ҳисоб чӣ тавре мебинед? 4-0 мешавад.
ва дӯстони гиромӣ, бори дигар ман такрор мекунам, ки агар рақобатҳои инфиродӣ бошад, қисми аввали анамин хатҳое ки тавассути гӯем лентаҳои махсус муайян карда шудааст, ҳамчун қисми дохилии корт ҳисобида мешавад. Агар рақобатҳои ҷуфтӣ бошад, пас тамоми ҳудуде ки гӯем бо анамин ба истлоҳ лентаҳо муайян шудааст, дохили корт ҳисобида мешавад. танҳо аз ин хатҳо берун барояд тӯб, пас аут мешавад. аммо дар рақобатҳои инфиродӣ хатти аввал ҳамчун хатти дохилӣ эътироф мегардад. ҳисоб 6-1. ҳоло дар оғози сети дуюм бо бартарии калон намояндагони кишвари Қазоқистон пешсаф ҳастанд. ва бубинед ки дар назди тур чӣ гуна бозии хубе нишон медиҳад Арнур Тапишев. зарбаҳои бисёр қавӣ ҳам дорад. ӯ дар рақобати ҷуфти омехта ҳамроҳи Салтанат Тугаева хотиратон бошад, бар муқобили Салим Салимов ва Жасмина Зоидова тавониста буданд ғалабаи калони дастаи Қазоқистонро дар 2 сет таъмин кунанд. 21-3 ва 21-5 онҷо рақобат ба фоидаи варзишгарони Қазоқистон ҷамъбаст шуд. аут, имтиёз ба фоидаи варзишгарони мо. ҳисоб 8-3. мутаассифона акнун ҳангоми иҷрои зарба чӣ тавре мебинед, Салим Салимов тӯбро аз ҳамон ҳудуди муайян шуда берун равон мекунад. 9-3 шуд ҳисоб. хело хуб, имконият буд барои иҷрои зарбаи қавӣ ва маҳками Салим Салимов, ва Салим дар ин ҳолат бехато зарбаро иҷро карда тавонист. 9-4. хело хуб, инҷо акнун хатои навбатӣ аз сӯи варзишгарони Қазоқистон. тӯб аз майдон берун мешавад. ва боз як иштибоҳи дигар аз сӯи варзишгарони Қазоқистон. пай дар ҳам имтиёзҳои охирро мо ба даст оварда истодаем. ин хело хубам ҳаст. аз нигоҳи рӯҳӣ бояд бачаҳои мо бозам пурқувваттар шаванду рақобатро давом диҳанд. 9-7 ҳисоб. мисле ки дар сети аввал то ба охир мубориза идома ёфт. фикр дорам бачаҳои мо метавонанд дар сети дуюм ҳам ҳамин гуна муқобилияти арзандаро зидди Арнур Тапишев ва ҳамчунин Дамир Кажабай нишон диҳанд. ёздаҳ бар 7 мешавад ва танаффуси хурде ки муайян шудааст дар байни сетҳо акнун ба назар мерасад. ва 1 дақиқаи дар пеш истода имкон ҳаст мураббиён ба шогирдони худ бевосита дастуру супоришҳо диҳанду бозам барои беҳтар кардани бозии онҳо маслиҳатҳои муфид ироа намоянд. дар ин байн мо шумо лаҳзаҳои беҳтарини ҳаракати ҳарду ҷуфтҳоро дар сети дуюм метавонем тамошо кунем. хуб, ҳоло каме нофаҳмӣ ба вуҷуд омад. инҷо Сино Шафеиён, довари асосӣ, ишора мекунад ки бояд он қутии махсусе ки барои нӯшидани об аст бояд яктарафа гузошта шавад то ин ки дар рафти бозӣ халал нарасонад. аз ин рӯ дигар бора тӯбро ба бозӣ дароварданд ва дар ҳол имтиёзро намояндагони Қазоқистон ба даст меоранд ва варзишгарони мо бошад посух мегардонанд. 12-8 ҳисоб. Сензда бар 9.
тафовут ҳанӯзам 4 имтиёзро ташкил медиҳад. маҷмӯи бошгӯҳи варзиши қасри теннис ва намудҳои варзиши обии шаҳри Душанбе аслан маҷмӯи варзиши бисёр самта ё бисёр функсионалӣ аст, ки метавон дар ин маҷмӯа рақобатҳои риштаҳои гуногуни варзиширо роҳандозӣ намуд. махсусан мо дида истодаем, ки теннис, бадминтон, ҷудо, намудҳои дигари гӯштин ва албатта дар ин баробар футзал ва рақобатҳои дигаре, ки гӯем имкон ҳаст дар чунин толорҳо баргузор карда шавад. ин маҷмӯи бошгӯҳи варзишӣ метавонад онҳоро мизбонӣ кунад ва баъд аз сохта ба истифода додани ин маҷмӯи бошгӯҳи варзишӣ, ки давоми 3 соли охир хидмат карда истодааст, мебинем баргузории мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе афзуд ва шаҳри Душанбеам ба макони асосии баргузории чунин мусобиқаҳои баланди байналмилалӣ акнун табдил ёфтааст. бори дуюм аст, ки рақобатҳои риштаи бадминтон дар шаҳри Душанбе дар доираи чемпионати минтақавии Осиёи марказӣ сурат мегирад. 19-10 ҳисоб. дар сети дуюм ба ҳар ҳол намояндагони кишвари Қазоқистон бартарии худро хело афзун карданд ва то ба охир ҳаракат карда истоданд, ки ҳамин бартариро нигоҳ доранд. 19-11 ҳисоб. بیست بر 11 و اکنون تنها یک امتیاز دیگر لازم است تا اینکه ورزشکاران قزاقستان به دست آورده ست دوم و عموما رفتی بازی مذکور را به فایده خود جمع بست نمایند. حالا بچه‌های ما اندک مقابلیت نشان میدهند. سلیم سلیموف ضربه بسیار خوب اجرا کرد. 20 بر 12. аут. ҳосими оқил бозам партофтро анҷом медиҳад. бозам аут. 20 бар 14. хело хуб. ҳисоб 20 бар 15 мешавад ва 4 имтиёзи охирро агар аҳамият дода бошед пай дар ҳам варзишгарони мо ба даст оварданд. аммо ҳисобе ки ҳаст албатта каме гӯем ба рӯҳияи онҳо бетаъсир намемонад, зеро барои ҳариф танҳо як имтиёз лозим буд ва инак имтиёзи 21-уми худро ҳам намояндагони кишвари Қазоқистон ба даст меоранд. ба ин тартиб дар сети дуюм мо чандон баробариро то ба охир мушоҳида накардем. 21 бар 15. дамир кажабай ва арнур тапишев варзишгарони Қазоқистон дар рақобатҳои ҷуфти байни писарон бар муқобили варзишгарони мо қосими оқил ва салим салимов ғалаба карданду ҳисоби умумиро боз ҳам ба фоидаи дастаи кишвари Қазоқистон бештар намуданд. дар рақобатҳои байни наврасони то 17 сола мутаассифона варзишгарони мо бар муқобили намояндагони кишвари Қазоқистон муқобилияти ҷиддие нишон дода натавониста истоданд. инак рақобат ҷамъбаст шуд бо ҳисоби умумии 2 бар 0 дар 2 сет тавре мебинед намояндагони кишвари Қазоқистон ғалаба карданд. 21 бар 19 ва 21 бар 15 буд дар сетҳо ҳисоб ба фоидаи дамир кажабай ва арнур тапишев.
طبق نقشه آخرین رقابتی که در رقابت‌های امروزه بین دسته‌های منتخب نورسان تو 17 ساله قزاقستان و تاجیکستان در نقشه گرفته شده است. برای برنامه صبحگاهی در رقابت‌های دستوی این رقابتی جفتی بین دختران به حساب می‌رود. بینندگان گرامی و دیانا наменова از هیئت قزاقستان با همراهی سلطنت توگاєва در مقابل ورزشکاران ما مهروفسار مسلمانова و жасмина зоидова рақобат хоҳанд кард. читавре медонед дар рақобатҳои қаблӣ варзишгарони мо дар 4 бозӣ бар муқобили намояндагони кишвари қазоқистон мағлуб шуданд, яъне дар рақобатҳои ҷуфти омехта салим салимов ва жасмина зоидова аз арнур тапишев ва султанат тугаева шикаст хӯрданд. баъдан дамир кажабай бар муқобили қосими оқил дар рақобати инфиродӣ байни писарон ғалаба кард. диана наменова бар муқобили моҳруфсор мусулмонова дар рақобати инфиродӣ зафар ёфт. дамир кажабай бо ҳамроҳи арнур тапишев дар рақобати ҷуфтӣ байни писарон бар муқобили қосими оқил ва салим салимов чанд лаҳза пештар аз ин ғалабаи худро ба даст оварданд. акнун тибқи барнома охирин бозие ки ба нақша гирифта шудааст ин рақобати ҷуфтӣ байни духтарон аст. диана наменова ва салтанат тугаева аз ҳайати қазоқистон бар муқобили моҳруфсор мусулмонова ва жасмина зоидова бозӣ хоҳанд кард. аллакай ин бозӣ ба тақдири умумии рафти рақобат гӯем чандон таъсири калон ҳам расонда наметавонад, зеро дастаи қазоқистон бо ҳисоби 4-0 ҳоло дар рақобати байни наврасони то 17 сола пешсаф аст. илова бар ин ман ёдовар мешавам ки имрӯз байни наврасони то 15 сола ҳам рақобатҳо баргузор шуда истоданд. он ҷо танҳо намояндаи ягонаи тоҷикистон одилҷон абдураҳимов дар рақобати инфиродӣ байни писарон тавонист ғалабаро ба даст орад бар муқобили маликҷон мустафо аз қазоқистон. ӯ соҳиби пирӯзӣ шуд. ва илова бар ин дар рақобатҳои дигар ҳоло байни наврасони то 15 сола ба ҳар ҳол имкон ҳаст андаки натиҷаи беҳтарро назар ба наврасони то 17 сола иштирокчиёни дастаи тоҷикистон ба қайд гиранд. умедвор мешавем ки ба ҳар ҳол гӯем бо ҳисоби бузург дар ин рақобатҳо бозигарони мо дучори шикаст намешаванд. ҳисоби умумӣ ки 4-0 аст, дигар он қадар ангезаам боқӣ намемонад ва дар рақобати ҷуфти омехта ва дар рақобати инфиродӣ қаблан жасмина зоидова ва моҳруфсор мусулмонова бар муқобили салтанат тугаева ва ҳамчунин диана наменова бозӣ карда буданд ва худи шумо агар рафти гузориши моро пайгирӣ карда бошед, пас шоҳид будед ки чӣ гуна намояндагони кишвари қазоқистон соҳиби бартарӣ мешуданд ва ғалабаҳоро ба осонӣ ба даст меоварданд. бо дар назардошти ин интизор шудани натиҷаи мусбит дар рақобати мазкур ҳам андаке мушкил аст, вале ба ҳар ҳол умедвор мешавем ки ҳадди ақал моҳруфсор мусулмонова ва жасмина зоидова кӯшиш мекунанд ба ҳариф муқобилияти зарурӣ нишон диҳанд. бинандагони гиромӣ, баъд аз ҷамъбасти тамриноти охирин ва ҳамчунин он ҳолате ки вобаста ба гӯем гарм кардани бадан буд, варзишгарони қазоқистону тоҷикистон тайёр ҳастанд то рақобатро давом диҳанд. диана наменова ва султанат тугаева аз ҳайати қазоқистон бар муқобили моҳруфсор мусулмонова ва жасмина зоидова. чаро номунасаби варзишгарони кишвари қазоқистонро аввал ба забон оварда истодам, зеро бинандагони гиромӣ дар ҳамон сурат ҷаласаи баргузории ин мусобиқа намаз аввалин шуда намояндагони кишвари қазоқистон оварда мешавад. имтиёзи аввалро варзишгарони кишвари қазоқистон ба даст меоранд ва ба осонӣ имтиёзи дуюмро ҳам соҳиб мешаванд. хело маҳорати хуб доранд
варзишгарони кишвари Қазоқистон, ҳам Диана Наменова ва ҳам Салтанат Тугаева. ва дастаи Қазоқистон албатта яке аз даъвогарони асосӣ аст баҳри ба даст овардани пирӯзӣ дар рафти рақобати имрӯза. ҳисоби умумӣ 4-0 мешавад ба фоидаи варзишгарони кишвари Қазоқистон. Наменова дар ин ҳолат акнун ҳангоми ҷои зарба ба мақсад нарасид. شش بر یک مشود حساب. аут мутаассифона ҳангоми партофт дар ин ҳолат тавре дидед тӯб аз ҳамон чаҳорчӯби муайян шуда берун мебарад. ҳашт бар ду. ва рости мушкили бозигарони мо дар ҳама ҷиҳат эҳсос мешавад. бубинед ҳам ҳангоми дифоъ ҳам ҳангоми ҳуҷум кардан мо дучори камбудиҳо ҳастем. хуб дар дохил ҳисобида шуд ё ин ки аут буд? имтиёз ба фоидаи варзишгарони Қазоқистон будааст, яъне дар дохил ҳар ҳол зарбаи задаи Диана Наменова афтид. 10-2 ҳоло ҳисоб. хело бартарии калон доранд варзишгарони Қазоқистон. пайдар ҳам зарбаҳои Наменова вақте натиҷа надод. як зарбаи Салтанат Тугаева имтиёзи 11-умро барои Қазоқистон меорад. хуб ҳоло танаффуси хурд ба вуҷуд меояд. рости дар рафти рӯзи якуми баргузории рақобатҳо мо аз сӯи варзишгарони кишварамон ҳеҷ муқобилияти арзандаеро дар баробари варзишгарони дастаи Қазоқистон мушоҳида намекунем. дар рақобати инфиродӣ Қосими Оқил андаке бо Дамир Кажабай мубориза бурд, вале ӯ ҳам ноком шуд. ва дар рақобати ҷуфтӣ байни писарон Қосими Оқил бо Салим Салимов кӯшиш карданд ки мубориза баранд бо ҳариф ва он ҷо каму беш баробариро мо мушоҳида кардем, вале ба ҳар ҳол дар ниҳоят боз ҳам шикаст додем. ва акнун бозии охирин чӣ тавре мебинед, боз ҳам варзишгарони кишвари Қазоқистон Диана Наменова ва ҳамчунин Салтанат Тугаева пешсаф ҳастанд. имтиёз ба фоидаи варзишгарони кишвари Қазоқистон навишта шуд. акнун ҳисоб 12-4 мешавад. аут ё ин ки дар дохил буд? аут ба ҳар ҳол. хуб бубинед байни худи доварон ҳам баҳс ба вуҷуд омада истодааст дар ин ҳолат. довари асосӣ бо яке аз довароне ки дар паси хуб корт нишастааст, инҷо баҳси онҳоро дидем. маълум мешавад ки имтиёз ба фоидаи варзишгарони мо будааст. 12-5 ҳисоб дар дохил ҳисобида шуд. дар ҳамон ҳолат партофти варзишгари мо Рухсор Мусулмонова. ба зуд варзишгарони кишвари Қазоқистон боз ҳам бартарии худро ба шакли қаблӣ бармегардонанд. 14-5. даҳ имтиёз зиёдтар доранд акнун намояндагони Қазоқистон.
16-5 шуд ҳисоб. ҳабдаҳ бар 5. хело ба осонӣ ва ба роҳатӣ имтиёзҳоро пайдар ҳам ба даст оварда варзишгарони Қазоқистон пешсафиашонро дар ҷараёни бозии имрӯза нигоҳ медоранд. нуздаҳ бар 5. аут. 20 бар 5 ва як имтиёзи дигар боқӣ мемонад. بیست بر 6. خیلی ضربه‌های خوب و هدفرسی دیانا نامنوا امتیاز 21 رو می‌آورد و با همین ست یکم با برتری ورزشکاران کشور قزاقستان جمع بست می‌شود. طور دیدیم در ست اول نمایندگان کشور قزاقستان با آسانی صاحب پیروزی شدند و ما شما را اکنون بعد از چند لحظه ست دومی رقابت با اشتراک آنها انتظار است. در این بین چند لحظه زیباترین حرکتی ورزشکاران هر دو دسته پیشنهادی ما شما می شود. ستی دوم آغاز شد و دوستان گرامی در جریان ستی اول حساب رو همان طوری که باز هم خود شما دیده استودید 21 بر 6 نمایندگان کشور قزاقستان برتری نظررس به دست آوردند. حالا برای ما نشان میدهند که حساب 1 بر 2 است به فایده قزاقستان در ستی دوم. خب در کورت‌های دیگر دوستان گرامی تنها در کورتی چهارم حالا رقابت دوام دارد و من یادآور میشم که امروز در برنامه صبحگاهی برگزاری رقابت چمپیونات منطقوی آسیای مرکزی در رشته بدمینتون بین دسته‌های نورسان تا 15 ساله و تا 17 ساله رقابت‌ها در نقشه بود. تا نصف روزی علاقه آنها جمع بست میشن و طبق برنامه برگزاری رقابت‌ها بعد از نصف روزی مراسم کشوده شوی این مسابقه صورت میگیرد و بعداً باز بگوهی روزی رقابت‌ها ادامه می‌یابند در حیاتی دستوی. 3 روزی اول رقابت‌های دستوی باید صورت گیرند هم بین نورسان 15 ساله و هم بین نورسان تا 17 ساله. در این سن سال 4 دسته اشتراک میکنند: تاجیکستان، قزاقستان، ازبکستان و قرقیزستان. برتری بینیت کلان رو باز هم به دست میارند. دیگر به این چیز شبه هم نمیکنیم. ما حریف یک سر و گردن فرق کننده است نظر به بازیگران ما و این چیز رو خود شما بینندگان گرامی مشاهده کرده ایستادید.
ҳангоми партофт хато кард Салтанат Тугаева, вале зуд хатои худро бо ин зарбааш ҷуброн мекунад. 10-3. Ёздаҳ бар 3 ва ҳоло бозам танаффуси хурде дар сети дуюм акнун ба назар мерасад. мураббӣ Эраҷ Давлатов ҳоло бо шогирдонаш суҳбат дорад ва ҳатто ракеткаро аз дасти онҳо гирифта тарзи иҷрои зарбаро дар баъзе аз ҳолатҳо худ бевосита нишон медиҳад. тамринҳоро зиёд кардан дар кор аст. аз дидгоҳи ҷисмонӣ бояд варзишгарони мо беҳтар омода шаванд ва илова бар ин бозиҳои байни худӣ сурат гирад, шояд ҷамъиятҳои таълиму тамринӣ ҳам барпо карда шавад. дар ин сурат баъдан мумкин аст натиҷаҳои зарурӣ ба даст ояд. ва як ҳолате ки барои мову шумо болотар нишон доданд, ин ҳангоми партофти аввал ба хато роҳ додани варзишгари кишвари Қазоқистон буд ки баъдан чӣ гуна афсӯс хурд ӯ. худи шумо дидед дар партофти аввал албатта лозим аст бехато тӯб ба тарафи диагоналии варзишгар равон карда шавад ва набояд ба ҳамон туре ки муайян шудааст бархӯрад. ба даст танаффус варзишгарони мо инҷо имтиёзро ба даст овардан. 11-4. Сензда барчор. тибқи нақша дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон баъд аз нисфирӯзӣ бозии даври дуюми худро бар муқобили Қирғизистон доир мекунад ва баъдан пагоҳ боз бар муқобили Узбекистон дастаи то 17 солаи мо ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. ҳамчунин байни наврасони то 15 сола баъд аз нисфирӯзӣ дастаи мунтахаби наврасони кишвар бозии худро бар муқобили Қирғизистон доир мекунад. дар ин синни сол яъне то 15 солаҳо дастаҳои Узбекистону Қазоқистон дар даври дуюм рӯбарӯ мешаванд. тамошои ин бозиҳо ҳам бисёр ҷолиб хоҳад буд, яъне бо иштироки варзишгарони Қазоқистону Узбекистон рақобати байни худи онҳо чӣ гуна сурат мегирад, зеро баъд аз Қазоқистон Узбекистон даъвогари дуюм аст баҳри ба даст овардани натиҷаи баланд дар ин мусобиқа. муддати вақте ки дар рафти бозиҳо сарф шуда истодааст, бубинед бисёр ҳам дар вақти кӯтоҳ ҷамъбаст мешавад рақобат. ин албатта аз гӯем заифии як тараф ва пурқувватии ҷониби дигар дарак медиҳад. 19-4. хуб 20-4 мешавад. мо дар сети дуюм ҳатто шумораи имтиёзҳоямонро бо сети аввал ҳам баробар кардан наметавонем ба назарам, бале ҳамин тавр ҳаст. 21-4. бо ҳамин сети дуюм ҷамъбаст шуд. ҳисоби умумӣ 2-0 дар сети панҷум ва ҳисоби умумӣ дар рақобати имрӯза байни дастаҳои мунтахаби наврасони то 17 солаи Тоҷикистон ва Қазоқистон 0-5 ё дaqtarаш 5-0 ба фоидаи Қазоқистон. онҳо ба пуррагӣ моро торумор карданд ва тавонистанд дар даври аввал гӯем ғолиб бароянд. акнун дар идома чӣ тавре ман болотар гуфтам, Қазоқистон бо Узбекистон ва Тоҷикистон бо Қирғизистон баъд аз нисфирӯзӣ байни дастаҳои навраси то 17 сола рақобат хоҳанд кард. ва дӯстони гиромӣ, шумо гузориши мустақими моро аз маҷмӯаи бошкӯҳи варзишии қасри теннис ва маҷмӯаи обии шаҳри Душанбе аз ҷараёни чемпионати минтақавии риштаи бадминтон бо иштироки кишварҳои Осиёи марказӣ тамошо карда истодед. дар ин мусобиқа дар рӯзҳои аввал 4 даста Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон иштирок карда истоданд. ҳисоби умумӣ дар рафти рақобати охирин 2-0 аст. 21-6 ва 21-5 ҳисобида шуд ҷараёни сетҳо ва ҳисобе ки мо шумо дар ниҳояти кор дида истодем.
бинандагони азизу арҷманд, вақти ҷудо шуда барои пахши мустақими рақобатҳои мазкур инҷо хотима меёбанд. гурӯҳи бузурги эҷодию техникии шабакаи телевизионии варзиш рафти ин мусобиқаро барои шумо дар пахши мустақим нишон додам. баъд аз нисфи рӯзӣ мо боз ҳам бармегардем ва ҷараёни рақобатҳои дигарро пешниҳоди шумо мекунем. дар назди микрофон шоҳраи Парвизи Маҳмадамин буд ва таҳти роҳбарии коргардонҳо Фирӯз Бахтибеков ва Султон Барзудиев ҷараёни ин мусобиқаро мо ба шумо манзур кардем. То дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.